дар раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар нақлиёт буда дар асоси муроҷиати чанд нафар аз ҷабрдидагон нисбати Шаҳрванд Шои Фирӯз соли таваллудаш 1989 истиқоматкунандаи кӯчаи Ҷабор Расулови пойтахт бо моддаи 247 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. гумонбаршуда чанд муддат инҷониб ба боварии сокинони шаҳрҳои Душанбе, Ҳисор, Ваҳдат ва ноҳияи Рӯдакӣ даромада маблағи пулӣ ба даст оварда ба эҳтиёҷоти шахсӣ истифода бурдааст. тавре рафти тафтишот муайян кард гумонбаршуда дар ягон вазифаи давлатӣ кору фаъолият намекунад, худро хизматчии давлатӣ муаррифӣ карда ба ин васила боварии ҷабрдидагонро ба даст овардааст. чунончи дастгиршуда ба боварии Шаҳрванд Ҳомидова Фарида сокини шаҳри Душанбе даромада бо баҳонаи он ки шиносномаи хориҷӣ ва чиптаи ҳавопаймо гирифта медиҳад 11200 сомонияшро аз они худ кардааст. илова бар ин ба боварии Фирӯза Бобоҷонова сокини ноҳияи Сино даромада аз ӯ низ 5200 сомониро гирифта ваъда додааст ки шартномаи донишгоҳи духтарашро кам мекунад. боз ҳаракатҳои зидди қонунӣ худро идома дода бо баҳонаи бартараф кардани мушкилоти корафтодагон аз як сокини ноҳияи Рӯдакӣ 1200 сомонӣ ва аз сокини шаҳри Ҳисор 6000 сомонӣ ба даст овардааст. аз сабаби қарздор шиданам азгар нафаро сум гирифта аз чанд нафаро сум гирифта қарзи худама додам ба рӯи ҳар хел роҳҳо фонду фирқатӣ. айни ҳол тафтишот зарари расонидаи гумонбарро ба ҷабрдидагон наздики 100 000 сомонӣ рабт медиҳад. нафарони оиди ҳаракатҳои ғайриқонунӣ гумонбаршуда Фирӯз Шоев маълумот дошта ё зарар диданд метавонанд ба телефони боварии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар нақлиёт буда 221 28 48 занг зананд ё ба мақомоти милитсияи маҳалли зисти худ муроҷиат намоянд.